дар бахши аҷоибот мо дар мавриди яке аз футболбозони беҳтарини сайёра Муҳаммад Салоҳ ба шумо маълумот медиҳем. Пас мутаваҷҷеҳ бошед, рафтем. Муҳаммад Салоҳ Ҳамед Маҳрӯз Галӣ 15 июни соли 1992 дар Миср шаҳри Басюм ба дунё омадааст ва сарбони тими миллии футболи Миср буда ва яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон ҳисобида мешавад. Фаъолияти касбии худро дар тими миллии кишвари худ оғоз намуда, пас аз чанд муддат ба дастаи Швейтсарияи Базел гузариш намуд. Соли 2014 шаҳрномаи футболбозро дастаи англисии Челси ба уҳда гирифт. Дар ҳайати бошгоҳи Лондон ӯ наметавонист ҳамчун бозингари асосӣ мавқеъ пайдо кунад ва аз ин рӯ ба дастаҳои италиявӣ Фиорентина ва Рома ба иҷора гирифта шуд. Пас аз як сол ба Рома гузаштан, ӯ ба ин даста ба таври доимӣ шаҳрнома баст. Баъд аз як сол ба Лигаи Олӣ баргашт ва бо Ливерпул шаҳрномаи навбатии худро имзо кард. Дар мавсими аввалини бозии худ бо Ливерпул чандин рекорди иҷрошудаи ин дастаи англисиро шикаст ва беҳтарин нишонзани Премер-лигаи Англия гашт. Вай аз рӯи версияи футболбозони Премер-лигаи футболи Англия беҳтарин бозингари сол дониста шуд ва инчунин ба дастаи рамзии сол аз рӯи нишондоди футболбозони Премер-лигаи футболи Англия дохил карда шуд. Дар мавсими дигар Салоҳ боз ҳам беҳтарин голзани Премер-лигаи Англия аз ҷониби коршиносони футболи Англия ба ҳисоб мерафт ва ба Ливерпул дар ғалабаи Лигаи Чемпионҳо кӯмаки хело ҳам қаноатмандона карда дастаро то ба финал бурд. Дар сатҳи тими миллӣ Салоҳ дар гурӯҳҳои дастаҳои футболи ҷавонон баромад карданро оғоз кард. Пас аз ширкат дар бозиҳои тобистонаи Олимпии соли 2012 аз ҷониби Конфедератсияи футболи Африқо ӯ истеъдоди умедбахши сол дар Африқо номида шуд. Аз он вақт ин ҷониб ӯ ҳамчун узви дастаи асосии ба финали ҷоми миллатҳои Африқо 2017 роҳ ёфт ва инчунин бо тими миллии дастаи худ дар ҷоми ҷаҳон 2018 роҳ хат гирифт. Вай аз ҷониби Конфедератсияи футболи Африқо дар солҳои 2017 ва 2018 беҳтарин футболбози африқоии сол ба ҳисоб мерафт ва инчунин футболбози беҳтарин сол аз ҷониби BBC дар ҳамон сол дониста шуд. Муҳаммад Салоҳ дар майдон худро хуб нишон медиҳад ва кӯшиш мекунад гол ба самар расонад. Агарчи ба ӯ гол задан муяссар нагардад, кӯшиш ба харҷ медиҳад то партофти головаро ба самар расонад, то дастаи худро аз нокомӣ эмин дорад. Агар ба чеҳраи Салоҳ нигарем, баръалом мушоҳида карда мешавад ки ӯ бисёрам шахси ҳалиму меҳрубон ва босабру ботакаллум аст. Ин хислат ӯро дар назди мухлисонаш боз ҳам машҳуртар мегардонад. Дар Англия мухлисони зиёдеро пайдо намудааст ва мухлисони англисияш намехоҳанд дастаи Ливерпули Англияро Муҳаммад Салоҳ тарк намояд. худи футболбоз низ то ҳол фикри ба дигар даста гузаштанро надорад. футболбоз оиладор буда соҳиби як духтараки дуструяк ҳам мебошад ва зиндагии хушу хуберо бо оилааш мегузаронад. бародарони гиромӣ, ин буд маълумоти доири футболбози шинохтаи мисрӣ Муҳаммад Салоҳ тақдими шумо намудем. то бахшҳои дигар хайр, худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед.